Салом алейкум бонувони азизи Фаберлик. Ман Ҷурабекова Мерангез, закрепленный директори компанияи Фаберлик. Духтаракҳои хушрӯ, алҳамдулиллоҳ ки имрӯз ман оиликомо аз компанияи Фаберлик гирифтам. Духтарои хушрӯ, беҳад хурсанд ҳастам, бисёр хушҳол ҳастам, бисёр худма хушбахт ҳис мекунам ки тонистам як бори вазни зиндагиро каме ҳам боша ай души шавҳарам сабук созам. Духтарои хушрӯ, бубинед духтарои хушрӯ, бисёриҳо мегӯянд дар компанияи Фаберлик пул кор кардан намешавад, дар компанияи Фаберлик фақат мехариву мехарӣ. Не, албатта духтарои хушрӯ, ин фикронии шумо ҳай. Бубинед ин ҳамин чизоро ма барои хонаи худма харидорӣ кардагиам. бисёриҳо мегӯянд мехарӣ мефурӯшӣ. Не, албатта ин ягонташ фурӯшӣ нест, ҳамаш барои истифодабарии хонаи худмай. Ма агар аи ширкатам нахарам, ма ягон магазини дигар рафта ҳамин чизоя харидорӣ мекунам. компанияи Фаберлик ҳамихи имконияти беҳтарина барои мо додааст ки мо ҳам маҳсулотҳои хонаи худмона харидорӣ мекунем ва чунин соҳиби оиликои калон мешавем. Духтарои хушрӯ, ба ӯ шахсоне ки то ҳол дар компанияи Фаберлик регистратсия шудагӣ нестанд ва бовар надоранд, духтарои хушрӯ, аз ҳама пурарзиштарин, аз ҳама қиматтарин дар ҳамин дунё вақт замоне. Духтарои хушрӯ, ҳаматон тавсия метавонем ки вақтҳои худтонро ба фоидаи худтон сарф кунед. Бинависен дар ватсаби ма чӣ хеле ки худам муваффақ шудагиям, чӣ хеле ки худам қадам бардошта ба сӯи муваффақиятҳо расидагиям. Духтарои хушрӯ, ҳамароҳа шумода меомӯзонам. Марҳамат, дар ватсапи ман нависен то ки ба орзуҳотон наздик шавем.